Ассалому алейкум, хуш омадед ба канали мо ва ба дарси забони русии мо. Агар дар канали мо аввалин бор бошед, ҳатман тугмачаи подписатсияро пахш кунед. Дар ин дарс мо бо шумо 250 луғате ки дар забони русӣ дар гуфтугӯ бениҳоят бисёр истифода бурда мешавад меомӯзем. аз ҳамаи шумо хоҳиш ки дарсро то охир бо диққат тамошо кунед ва ҳар як луғатҳое ки дар ин дарс мо бо шумо меомӯзем, агар имконияташ бошад, дар дафтарҳои худ нависта такрор карда аз худ кунед. Агар имконияти ба дафтар қайд кардан надошта бошед, дар он ҳолат дар вақти холигии худ ҳамин дарсро такроран тамошо кунед ва ҳама луғатҳоро аз худ кунед. Зеро боз такрор мекунам, ин луғатҳо дар гуфтугӯ бениҳоят бисёр истифода бурда мешавад. агар тайёр бошед, дарси имрӯзамонро оғоз мекунем. Нашел. Нашел. Ёфтам. ин барои мардҳо аст. Нашел. Нашла. Нашла. Ёфтам. барои занҳо. Брав. Брав. гирифтам. агар шумо зан бошед, дар охир ара дабавит мекунем ва мешавад брала. Брала. Взял. Взял. гирифтам. зан бошед, боз аро дар охир мемонем ва мешавад взяла. Взяла. Поднял. Поднял. Бардоштам. зан бошед, боз а дабавит мекунем ва мешавад подняла. Подняла. Положил. Положил. Мондам. гузоштам. занҳо мегӯяд положила. Положила. идёт. идёт. рафта истодааст бо пои пиёда. ҳам мард ва ҳам зан метавонад дар ин ҷо бошад. идёт. ин реклама барои шахсоне ки дар Россия қарор доранд. Дар дастам картаи банки Тинькофф аст. бо ин карта шумо метавонед ба дилхоҳ банкҳои Тоҷикистон то 50 000 рубле пул бе комиссия равон кунед ва инчунин дар дохили Россия низ ба ҳама банкҳои Россия бе комиссия пул метавонед перевод кунед ё ки қабул кунед. инчунин банки Тинькофф симкартаи худашро дорад, яъне Тинькофф Mobile. вақте ки ин симкартаро шумо заказ мекунед, дар дохилаш, яъне дар балансаш 500 рубле пул мешавад ва инчунин 3 моҳ тарифи бепул ба шумо медиҳад. бинед, барои заказ кардани карта чӣ хел мекунед? ҳамин ссилкае ки дар описание ҳаста медароед ва дар бораи ҳамин карта дар болош пахш мекунед ва дар инҷа оформид карту мезанед. бинед, вақте ки оформид картаро задед, дилхоҳ ранги картае ки худатонро маъқул аст вибр мекунед ва дар инҷа ному фамилия, номери телефон ва албатта даниҳои худатонро мезанед ва оформида зер мекунед. бо ҳамин ба шумо бепул оварда то дари хонатонро оварда метиҳад. агар симкарта дар кор бошед, агар дар поён симкарта истодааст,
дар болои ӯ пахш мекунед, узнат бошед ва заказат сим-карту. Пахш мекунед, дар инҷа даннои худатонро пур мекунед, бо ҳамин хел заказ мекунед бепул то дари хонатона оварда метиҳад. Приехал. Приехал. Омадам. Бо нақлиёт, яъне бо мошин, бо ягон транспорти дигар. Агар шумо зан бошед, агар мегӯед приехала. Приехала. Дар охир а добавит мекунем. Купили. Купили. Харидем. Везде. Везде. Дар ҳама ҷо. Внов. Внов. Аз нав. Аз сар. Едва. Едва. қариб. Бо душворӣ. Иначе. Иначе. Дигар хел. Потерят. Потерят. Гум кардан. Никак. Никак. Ҳеҷ. ҳеҷҳо. Обманут. Обманут. фиреб додан. Потом. Потом. Баъд. Сипас. Плоский. Плоский. ҳамвор. Подойти. Подойти. Наздик омадан. Гранат. Гранат. Анор. Персик. Персик. Шафтолу.
репа, репа, шалгам, свекла, свекла, лаблабу, маш, маш, мош, теленок, теленок, гусола, кролик, кролик, харгуш, крыса, крыса, каламуш, мышь, мышь, муж, свинья, свинья, хук, свинина, свинина, гушти хук, иногда, иногда, баазан, часто, часто, тез-тез, внук, внук, набера, яъне писар бошад агар внук мешавад, набераи писар, внучка, внучка, набераи духтар, яъне набера агар духтар бошад мешавад внучка, шурин, шурин, додар арӯз, заловка, заловка, хоҳаршӯй, ушол, ушол, рафтам рафт. Инро мард дар ҳолате ки пиёда рафт, яъне ҳамун мард ё ки меравад истифода мебарад бо пои пиёда. Мард яъне мардакҳо истифода мебарад. Ушол, ушла, ушла,
рафтам, рафт ин барои занҳо дар вақти бо пои пиёда рафтан истифода мебарад. дерево, дерево, дарахт, лед, лед, ях, река, река, дарьё, вечер, вечер, бегоҳӣ, вчера, вчера, дирӯз, ночь, ночь, шаб, высокий, высокий, баланд. агар ки хоҳед ки забони русиро дар муддати кӯтоҳ омӯзед, мо курси омӯзиши забони русӣ дар 6 моҳ дорем. Бо кӯмаки ин курс шумо метавонед дар муддати 6 моҳ дар забони русӣ гуфтугӯ карданро омӯзед. барои ба курс иштирок кардан ва маълумоти пурра дар бораи курси 6 моҳа гирифтан ба ҳамин рақамҳое ки дар экран маълум аст ба телеграми мо муроҷиат кунед. дар он ҷо шумо метавонед маълумоти пурра дар бораи курс гиред. зима, зима, зимистон, зимой, зимой, дар зимистон, весна, весна, баҳор, весной, весной, дар баҳор, лето, лето, тобистон, летом, летом, дар тобистон, осень, осень, терамоҳ, осенью, осенью, дар терамоҳ, всегда, всегда, доимо, иногда,
иногда, баъзан, часто, часто, тез, рынок, рынок, бозор, мысл, мысл, фикр, радость, радость, хурсанди, ненависть, ненависть, нафрат, ревность, ревность, рашк, ревновать, ревновать, рашк кардан, гнев, гнев, газаб, измена, измена, хионат, быт, быт, будан, иду, иду, рафта истодам, определенный, определенный, муайян, аник, конечно, конечно, албатта, уже, давно, уже, давно, алакай, признак, знак, признак, знак, аломат, отвлекать, отвлекать, диққати худро ба ҷойи дигар ҷалб кардан, сравнивать, сравнивать, муқоиса кардан, невеста, невеста,
арӯз, мёд, мёд, асал, муж, муж, шавҳар, люди, люди, одамон, кист руки, кист руки, панҷаи даст, воздух, воздух, ҳаво, позвать, позвать, ҷиғ задан, фарёд кардан, постоянно, постоянно, доимо, уверенне, уверенне, дилпур, холодно, холодно, хунук, жарко, жарко, гаром, гордость, гордость, ифтихор, враг, враг, душман, смерть, смерть, вафот, дават, дават, додан, спрашивать, спрашивать, пурсидан, ба шумо барои омӯхтани забони русӣ ибораҳои нав лозим ёки луғатҳои нав лозим аст. Мо телеграм канали худро дорем ки дар он ҷа чизҳои лозимӣ барои омӯхтани забони русӣ мисли луғатҳо, тестҳо ва ибораҳои лозимӣ бепул дар он ҷа публикатсия мекунем. барои телеграм канали мо дохил шудан ссилкае ки дар поёни ҳамин видео аст дар описанӣ бо ҳамон дароед ва подписатсия карда ҳар рӯз ибораҳои навро бо кӯмаки телеграм канали мо омӯзед. агар ки бо ссилка надароед, агар дар телеграм бо англисӣ школа ле чихеле ки дар экран маълум аст ҳамун тавр пост диҳед ва канали моро ёфта дар ҳамун ҷо обуна шавед ва забонро омӯзед. пустой, пустой, холӣ,
высокие, высокие, баланд, низкие, низкие, паст, богатые, богатые, бой, бедный, бедный, камбагал, длинные, длинные, дорос, короткие, короткие, круто, сильные, сильные, каве, слабые, заив, толстый, толстый, гавс, тонкий, тонкий, борик, анекдот, анекдот, латифа, вдруг, вдруг, тасодуфа, известно, известно, ма'лум, отдыхать, отдыхать, дам гирифтан, отдых, отдых, дам таатил, днем, днем, даррус, утро, утро, суб, сахари, утром, утром, дарсуб, сахари, вечер, вечер, бего, вечером, вечером, дарбего, ночь, ночь, шаб,
Ночью. Ночью. Дар шаб. Маленький. Маленький. Хурд. Легкий. Легкий. Осон. Короткий. Короткий. Кото. Трудный. Трудный. Мушкиль. Лучше. Лучше. Бехтар. Полный. Полный. Пур. Лицо. Лицо. Руй. Кричат. Кричат. Дот задан. Палец. Палец. Ангушт. Наверх. Наверх. Баболо. Наверху. Наверху. Дарболо. Сверху. Сверху. Азболо. Внизу. Внизу. Дарпойон. Жадный. Жадный. Бахил. Хватит. Хватит. Кофе. Кифоянис. Таржума мешавад ба забони тоҷикӣ. Деревня. Деревня. Қишлоқ. Деҳа низ албатта мегӯям. Дар забони русӣ боз калимаи село низ ҳаст. Вай низ маънои қишлоқ, деҳаро медиҳад. Земля. Земля. Замин. Чистый.
чистый, тоза, грязный, грязный, iflos, полный, полный, пур, ваза, ваза, гульдон, мясо, мясо, гошт, запад, запад, гарб, восток, восток, шарк, юг, юг, джануб, север, север, шимол, помещаться, помещаться, гунджондан, пасмурный, пасмурный, губор, круг, круг, давра, степень, степень, дараджа, нужно, нужно, даркор, лозим, длинный, длинный, дороз, полежат, полежат, дороз кашидан, стена, стена, девор, внимание, внимание, диккат, вчера, вчера, дирус, вечер, вечер, бего, шап,
день, день, روز, девочка, девочка, دختر, научиться, научиться, یاد گرفتن, вспомнить, вспомнить, ба ёд омадан ё ки набошад ба ёд овардан ёки ба хотир овардан. Помогать, помогать, ёрдам кардан, помощник, помощник, ёрдамчи, найти, найти, ёфтан, язык, язык, забон, работать, работать, кор кардан, чувство, чувство, حسیات, звать, звать, номидан, ставить, ставить, گذاشتن, موندن, держать, держать, داشتن, особый, особый, مخصوص, до сих пор, до сих пор, тохол, ложь, ложь, دروغ, случайно, случайно, تصادفاً, кислый, кислый, ترش, зло, зло, بعدی, потом, потом,
بعد. Толстый. Толстый. Равс. Бегать. Бегать. Давидан. ассалому алайкум. Акнун шумо метавонед аудиокитоби моро аз Play Market скачат карда дар телефони худ установка карда забони русиро омӯзед. барои ин ба Play Market медароед ва забони русӣ барои нав омӯзон менависед. Программаи мо ҳамин тавр аст. Значоки программа ҳамин тавр аст. ҳатман ҳамин программаро дарёфт карда скачат кунед. ё ки набошад ссилкае ки дар описанӣ ва дар комментарии ҳамин видео шудааст бо тариқи ҳамон низ дароед. Программа бениҳоят содда сохта шудагӣ аст. Бо кӯмаки ин программа шумо метавонед забони русиро аз нол омӯзед. албатта китоби чопӣ ба шумо дар кор бошад агар ба ҳамин номерҳо бо тариқи WhatsApp, Telegram нависед. Доставка танҳо дар дохили Россия ҳаст. Вновь. Вновь. Боз. Азнав. Дубора тарҷума мешавад. Верить. Верить. боварӣ доштан. Свобода. Свобода. озодӣ. Твоя. Твоя. аз они ту. Неаккуратный. Неаккуратный. беинтизомӣ. Отвечать. Отвечать. ҷавоб додан. Задача. Задача. Масъала. Корова. Корова. Гов. Конец. Конец. Охир. Тамом. Умножать. Афзоиш додан. Сложить. Сложить. гузоштан. Простить. Простить. бахшидан. Спросить. Спросить. пурсидан. весна. бахор. лето. лето. тобистон. зима. зима. зимистон.
ребенок, ребенок, кудак, дети, дети, бачаҳо, детский, детский, бачагона, дедушка, дедушка, бобоҷон ёки просто бобо, дядя, дядя, амак, тағо, лист, лист, варақ, барг, листат, листат, варақ задан, родина, родина, ватан, связь, связь, алоқа, робита, обещание, обещание, ваъда, қавл, обещать, обещать, ваъда додан, раб, раб, ғулом, родители, родители, волидайн, встретит, встретит, вохурдан, встречаться, встречаться, вохури кардан, шея, шея, гардан, плечо, плечо, кифт, китф, живот, живот, шикам. ва дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо дарси мо 250 луғати лозимии забони русӣ барои гуфтугӯ ба охир мерасад. умедворам видеоро шумо то охир тамошо кардед. Агар шумо дарсро то охир тамошо карда бошед, ҳатман дар комментария тугмачаи плюсро монед, то ки мо донем ки шумо дар ҳақиқат видеоро то охир дидед ва омӯхтед. дар экран рақамҳое ки барои курси мо иштирок кардан маълум аст. Метавонед ба ҳамон рақамҳо ба телеграми мо муроҷиат кунед ва ба курси мо иштирок карда забони русиро омӯзед. Инчунин телеграм канали мо ва инстаграми мо низ дар экран маълум аст. Метавонед бо ҳамин навишт, яъне школа ле поистия дар инстаграм ё ки дар телеграм моро дарёфт кунед ва ҳар рӯз дар онҷа дарсҳои нав мепартоем. Дар ҳамонҷа моро пайгирӣ кунед, зеро дар ютуб барои сохтани видео бениҳоят вақти зиёд мегирад. Ба ҳамин хотир мо ҳар рӯз дар инҷа ягон яъне чизҳои навро партофта наметавонем.
аммо дар Telegram ва Instagram ҳар рӯз тестҳо, ибораҳои нав, луғатҳо ҳар рӯз 1-та, 2-та то 3-та пост мешавад. мо шуморо дар Instagram ва Telegram-и худ интизор мешавем. Ба ҳама барори кор бо шумо ман будам Лутфулло Элмуродов.